پنجم январ تخمینا ساعت‌های 20:00 راننده автомашини тамғаи Hyundai Servi Раматуллоев Сафар соли таваллудаш 1959 сокини ноҳияи Кӯшониён ҳангоми ҳаракат дар ҳудуди ноҳияи Қубҳудиён аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада дучархарон Амиргулхонов Мирбозхон соли таваллудаш 1969 сокини ноҳияи Ишкошимро пахш намудааст. дар натиҷа дучархарон ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардошта ҳангоми ба беморхона бурдан дар роҳ ба ҳалокат мерасад. инчунин 5 январ тахмина соати 14:00 ронандаи автомашини тамғаи Opel Astra Муҳиддинов Ваҳобиддин соли таваллудаш 1988 сокини ноҳияи Файзобод ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳи Ваҳдат Лахш Рашт аз ӯҳдаи идораи автомашине набаромада ба автомашини тамғаи Opel Vectra таҳти идораи Яқубов Саимиддин соли таваллудаш 1989 сокини ноҳияи зикри гардида бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири дохили автомашини тамғаи Opel Astra падари ронанда Муҳиддинов Ҷалолиддин соли таваллудаш 1958 сокини амин ноҳия ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. аз рӯи ин ҳодисаҳо таҳқиқот идома дорад. ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон то 400 нафар ба ҳалокат расида беш аз 1200 тани дигар маъюб мешаванд.